ҳамин рӯз ҳамин саҳарӣ ҳамин бохтарӣ якайди бек пеши рӯ мусу намеша дар намози ҷума дар масҷидулҳарам шитагим бовар кун ҳамин гапош корош литсош пеши рӯ омадеса худ ба худ бо ин аъло шоҳида оз дар рӯи ҷойнамоз ина дар рӯи ҷойнамоз шитагим бо дар пеши рӯм зад. худо боша ки соз боша беҳтарин инсон буд дӯсти ҳақиқӣ буд. гап ноҳақира медид дар рӯи одам мебуромад гап мезад медид ягон кори хатои ягон одама мебуромад гап мезад фикр намекард ки душманам мешаванд хафа мешаванд ё ягон зарар мерасонанд ман хеле чизоро фикр намекард. дар бисёр корои хайр дар бари мардуми ғариб буд дар бари мардуми тоҷик буд алалхусус мардуми дар Москва қарор доштагида бисёр ёрдамо расондагия. ман худам шоҳиди чандин корҳои паси экраниш будам ки мардума зур ёрдам карагия. дуо мекунем ки аллоҳ ҳарчи зудтар озод шудану насибаш гардонад. банда бехато нест, ҳамаи мо дар ҳамин зиндагиҳо як хатогиҳое карагем ва дуо мекунем ки ҳамин зиндони шудагиш сабаби омӯзиши гуноҳҳо шава ӯ хатогиша фаҳмида боша ӯ чӣ гум буромад дига қонуншиканӣ накунад. дуо мекунем ки худованд сабаби омӯзишу фаҳмиши гуноҳҳо шуда бошад ҳамин дар зиндон будагиш. ҳар ки ҷое боша аллоҳ сиҳату саломат боша. ҳамин рӯз чо та пеши рум дур нашидеста намедонам барои чи пеши рум дур нашидеста. дӯсти воқеӣ буд, инсони хуб буд. дуо мекунем барои шуморам дуо кунем бародаро.